пеш нави KMC бирем ва сабаби YouTube несиданша бифаҳмем. Нави KMC баъди қатъи сиван видео кардан, батл кардан дар охир як бора нест шед ва нави KMC ра ҳамҷо да файрот кардем, телефонро гирифта буд ва баъдан баъди ҳамун шоу яке нест шед. Ягон нави KMC киҷодаем. баъдан ба нави KMC занг задем. хулоси гап телефонро бардошт. ма Shon то рэп нахонам мо халахали корора намекнем. Shon MC РЭПА бас НАМЕКНА. ширкати SOFSAVDO то соли нав тахфифҳои худро эълон мекунад. дорҳои табиӣ аз ширкати SOFSAVDO барои нест кардани доғҳои рӯй, рехтани мӯи сар, баровардани риш, зиёд ва кам кардани вазни бадан. Доставка бошад ба ҳама шаҳрҳои Русия. аз номи мо гап занед, ҳатман ки ба шумо скидка мекунанд. шумораҳо барои маълумот дар рӯи экран. салому алайкум тамошобинони канали TOQI TV. ҳар як ташмо миннатдорем барои ҳар як лайки мондагитон, ҳар як дастгириётон. оиди нави KMC, Shon MC ва соли 2020 камакак суҳбат карданем. барои чи оиди нави KMC бисёриҳо фикр мекунам, медонам ки қад нави KMC мо ҳамкорӣ дорем. шояд ҳамин сабаб бошад ки дар ҳамаи видеои мо дар инстаграмо в общем дар любой ҷо мепурсанд ки нави KMC киҷо шуд, киҷо гум шуда, як моҳ шуд нави KMC, на ягон трека, на ягон видео, на ягон гап хабара. оиди ҳамин мавзӯъ мо камакак суҳбат мекунем бародаро бо оиди РЭПА бас кардани Shon MC. пешакӣ мехоҳам оиди соли 2020 камакак суҳбат кунам ки соли 2020 бениҳоят як соли аҷиб буд. бисёриҳо чизое шуд ки бисёриҳо боварӣ надоштанд. баъзе группаҳо распад шуданд, баъзе блогерҳо нофаҳмоиҳо карданд, баъзе нафарҳо мисол наворҳои туфташон дар интернет биромад. в общем любой коре шуд ки ҳеҷ кас аҷдад надошт, на танҳо дар даруни ютуби тоҷикӣ, балки дар дунё ҳам хеле корро шудагӣ буд. лек фикр мекунем ҳамаи ба тарафи хубӣ шад, чунки мисол вақте ки дар як гурӯҳ 5 нафар 6 нафар боша ёки 10 нафар боша, ҳамун гурӯҳ вақте ки ҳар як нафар аз пишти пешравии худаш мешавад, мисол мебарем хезе 20-20, конкуренсия сар мешавад ва сифати кор хуб мешавад. мисол карлеон дар алоҳидаги чизои хубтар мекунад, райдер алоҳидаги дар чизои хуб мекунад, шикорчи алоҳидаги дар чизои хуб мекунад, шахер чизои хуб мекунад. в общем конкуренсия пайдо мешавад. ҳамин чиз сабаб мешавад ки ютуби тоҷикӣ камакак сифаташ хубтар шудан гирад. чӣ қадаре ки бигӯем дар ҳамин бозор савдогар зиёд шавад, ҳамон қадар сифати корӣ хуб мешавад. ин чизо бояд мешиданд ва шуданд. масъалаи TOQI TV ра гуфтанем ки аллакай 60 000 зиёд подписчик шуд. барои бисёриҳора шояд ки кам бошад, лек барои мора нафаре ки бигӯем с нуля сар кардан як дастоварди хубай ва ҳамаи ҳамида шумо сабабем бародаро ки ҳар як лайки шумо, ҳар як комментҳое ки хуб менависонед мотиватсия мешавад ва мо рӯз ба рӯз ҳаракат мекунем, чизҳои хуб пешниҳод кунем баҳри шумо. соли 2021 да насиб бародаро мо ҳаракат карданем ки камакак сифати барномамона хуб кунем. фикр мекунам аллакай охирон видеое ки дар канал биромад қатъи фавик шуд як барнома гузарондагиам, камакак ҳам боша маълуме ки аллакай мо камакак мехоҳем чизҳои хубтар пешниҳод кунем. фикр мекунам бояд любой ютуб каналҳо ҳамин кора сар кунанд. то есть просто тақтақи пахпахи пишти видео ҳар кас гап зана бас кунему, ягон мавзӯъҳои хубу, ягон контентҳои хуб пешниҳод кунем. дар ютуби тоҷикӣ нав пайдо шудааст одамо ки хати мошин уже ягон видео кардестанд, дар спортзало видео кардестанд, телефон да мавзӯъ кардестанд. ҳама ин чизо нав сар шудааст ва умедворам ки пеш мераванд ҳама ин чизо. ва видеое ки просто так як каса ғайбат, як каса ягон гап гуфтан бас мешавад. и барои монетизатсия хуб ба ягон каса ягон чи гуфтан бигӯем даромади блогеро мешавад. вақте ки як чиза расход мекунӣ 1000-2000 сомон ёки 500 сомон ва просмотр намегирам. и любой кас медонад ҷой ба ҷоиш нест. вақте ки дар як проект расход мекунӣ мехоҳӣ авҷа даромад биёрӣ. вақте ки он проектҳои хуб даромад намебиёранд, сар мекунанд одамо ғайбат кардан, якдигар ответ додана ва ҳамин чизо оҳиста оҳиста сифати ютуби тоҷикиро бигӯем ҷазир мекунанд. ана миннатдори худмона якум бора бигӯем дар видео дар акаи парвиз расонданем. путки давру бисёриҳо мешиносанд. вақте ки як сол пеш мо сар кардем, моҳи январ буд, бениҳоят рӯзои вазбин буд. на ягон аппарат барои сёмка доштем, на компютер, на зелёни фон, на ягон чи набуд бигӯем. бениҳоят шароит вазбин буд ва
иногда мешуда ки айбам шава раҳбарии то ҷои кор рафтан набуд ҳамзамон лек аввали корда мисол акай парвиз любой инсоне ки қатиш ҳамкорӣ кардагай шояд бидона як талчок метия любой инсоне ки қатиш бигем бародарона рафтор карда боша барои мора як талчок шуд ҳамун замон камакак ёрдам кард ва бигем ай ҳамин канал чанд оила нон мехӯранд ҳазор раҳмат мегем ва боз миннатдоримона ба ҳар як таи шумо менависонем ки шояд ки як комментарияи хуби шумо сабаб шава ки як инсон мотиватсия гирава ягон чизи хуб пешниҳод кунад лек бо мешава ки як комментария ганда одама полностью дилша сиёҳ кунам бахшиш ки камакак ай мавзӯъ дур рафтам лек мехостам ки ҳамин суханҳоро дар видео гап занам оиди нави KMC гуфтанием ки нави KMC баъди қатъи сиван видео кардан батл кардан ҳамин мавзӯъ кардан якбора нест шуд дар соли 2020 бениҳоят пешравии хуб кард батл ҳайҳуи хуб кард лек дар охир якбора нест шуд ва сабабша морам намедонистем 20 декабр буд як шоу кардем дар канали 100%, бигем мурам проекти мо ҳисоб мешава нави KMC ра ҳамҷо дар файрот кардем телефонро гирифта буд ва баъдан баъди ҳамун шоу яке нест ягон алоқада намебаровад на ответ медод на занга мебардошт вобшим нест шуда буд модам интерес намед ки нави KMC киҷода рости гап хонаш рафтагӣ набудем баъдан ба нави KMC занг задем хулоси гап телефонро бардошт ма камакак ягон секунди ҳамун видеоро мемонам ҳамун суханҳоро мемонам шуто бовар кунем ки нави KMC ҳаст. Алло. Салом алейкум. Алейкум салом. Чӣ хайр ака? Коро хуб, зиндагиё хуб? Меша шукр, бахту қиншда. Зиндагиё хуба? Дами душанбе? Раҳмат. Инам ҷа штаге. Шукр. Гуфтум я қатъи парвиза Комрону манче. Оли акай Саид наомадай. Нави KMC ваъда дод ки мо ба наздикӣ шояд пага дигар шояд ҳамин рӯз пеш нави KMC бурем ва сабаби ай ютуб несиданша бифаҳмем РЭПА бас кардания ё ки ягон проекти конкретни кардания ё ки трек тайёр дора ё ки ягон шоуи хуб тайёр кардест вобши морам в курси нестем мехоҳем ҳамин чизо хабардор шавем ва ҳатман видео мекунем ё дар канали TOQI TV ё ки дар канали нави KMC мебуроям канали нави кам бигем доступ дорем барои видеоша пафтан ҳатман ҳамин мавзӯъ видео мекунем хулоси гап ҳамин қаша гуфтанем бародаро ки нави KMC ҳаст соқ саломатай ва рӯзҳои наздик шояд ки видео карда сабабша бигам ҳатто бе видео мора сабабша нагуфт ки чӣ ба хапад дар видео меравем мефаҳмем бародаро масъалаи Shon MC ра гуфтанем ки Shon MC ҷой ба ҷоиш нест яке реперое ҳаст ки мухлис фанат ё ки бародаре дора ки то ҳозира рости гап ман шахсан ай дигар реперо надидам мисол ошибка мекунанд ваъда мекунанд любой коро мекунанд намекунанд лек дастгириш мекунанд фикр мекунам ҳамун коро як кас дигар кунад давно шикаст мехӯрд лек ҳамун мардак дар ҳақиқат мухлисо фанатҳое дора ки то ҳозира любой хел дар любой ситуатсия дастгириш кардаистам марио дазл кеш ба фикрам дист заданша мисол видео кардан ки агар Shon то рэп нахона мо халахали короро намекунем фикр мекунем Shon MC РЭПА бас намекуна ё ки бояд бас накуна якчанд нафар реперорам бигем дар видеошон қайд кардагӣ буданд ки бас кардани Shon MC дар рэп як удар мешавад шояд ки бисёри одамо бас кунанд рэп гӯш кардана шояд мухлиси рэп кам шаванд ё ки наоборот ҳам мухлисо тақсим шаванд дигарора гӯш кунанд вобшим морам бедани Shon MC ра дар рэп мехоҳем морам бо видео мекунем дар бораш чӣ хеле ки ҳозир видео кардастем бедани Shon MC дар блогеро дар реперо вобшим дар ҳофизо даже фоидаш расидест любой тараф да Shon MC ра хуб дастгирӣ кардастам 12 сол шуд шояд ай рэп рава лек фикр мекунем ки чен блогер будана Shon MC ра как репер бисёртар дӯст медорам мухлисош ва фикр мекунем ки Shon MC ай рэп намерава зиндаву саломат бошем бародаро агар ки мавзӯъ просто так тупоист ки мавзӯъ буд суҳбат кардем бахшиш мепарсем ки вақте қимати шуморо гирифтем ва ба ҳар ҳол раҳмати калон ай ҳар як таи шумо миннат дорем ай любой репер любой блогер мо миннат дорем ки касеро мо сухан кардагием омадагия дар барномаи мо иштирок кардагия ҳамо сабаб шудагианд ки канали мо пеш рафтагия ва ай ҳар як нафаре ки шояд моро нигоҳ кардастен ҳозир блогеро реперо ай ҳар як тартон миннат дорем
умедворем ки ҳамкориҳои мо бо давом дорад. Соли 2021 мехоҳам ки блогеро, реперо, ҳатто ҳофизо, ҳунармандо аллакай ютуб гузаштаистанд, контентҳо, клипҳо, трекҳое кунанд ки замонавӣ боша, қазоқҳо, узбекҳо дигаро моро гӯш кунанд. умедворам ки ҳамаш мешава агар ки дастгириҳои шумо боша. бародаро, зиндаву саломат бошен. ҳазор раҳмати калон. барои 2020 ҳар яктаи шумо миннат дорем. соли 2021 ҳаракат мекунем ки чизҳои хуб баҳри шумо пешкаш кунем. обод бошед. нафароне ки варзишро хуб мефаҳмед ва ба худ боварӣ доред, ба ссилкаи зери видео буда даромада регистратсия кунед ва аз сарпарасти мо то $100 бонус гиред.